салом мухлисони беҳтарини дунё, шумо қарор доред дар канали барсатиҷӣ. бародарон, ҳамаи шуморо бо ғолибияти шабина табрик мегӯям ва имрӯз гап мезанем дар бораи бозии шабина. Лайк мон ва дар канал обуна шав бародар, зеро ин чизҳо барои пешравии канал хело муҳиманд. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. барои дастгирии канал ва тез баромадани видео ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди барсатиҷӣ соҳиби 6,000 рубл шавед. дастгирии шумо, пешравии мо. кеси тем бо як состави аҷоиб баромад, лекин ҳамааш сабаб дорад. барои он ки бозии дигари мо дар меҳмонӣ бо Севилия мегузарад. албатта сабаби корти зар доштанаш дар ин бозӣ иштирок накард. Лангле ба состав баргашт, лекин Самеду бошад то ҳол скамейкаро гарм мекунад. худатон сабабашро медонед. дар хатти ниҳоят Хайрат ба Де Йонг истироҳат доданд ва ба Артуру Ракитиш як шанси дигар. лекин хубтараш ба Бускетс ҳам истироҳат медоданд. хай дар оянда ҳамашро мебинем. Сетьен то ҳол дар состав асосӣ Суарезро намедарорад. мумкин аст сабаби ҳолати физикии бозингар. барои ҳамин ба Фати як шанси дигар дод ки ӯ хело боз ба майдон дар дақиқаҳои аввал намебаромад. Гризман бошад нақши форвардро иҷро намуд. дар ин бора ҳоло гап мезанем. дар умум Барса дар бозӣ ягон чизи хуб нишон надод. нақши асосӣ ин ғолибият ва се холро ба даст овардан буд ки онҳо ин корро карданд ва худ Леганес низ ба майдон барои ғолиб шудан набаромада буд. барои он ки онҳо бо 5 ҳимоятгар ва 3 ниҳоятгар бозӣ карданд ки ин схема барои прессинг хело хуб аст. ду форвард ба ҳимоятгарони Барса фишор меорад. аз се ҳимоятгар бошад Бускетс ва бозингарони флангро посбонӣ мекунанд. аммо ҳама ин бефоида аст агар ту дар дарвоза Терштегенро дошта бошӣ. ду форвард он қадар натавонистанд ба ҳимоятгарон фишор биёранд, аммо онҳо Бускетсро сахт қапида буданд то ин ки ӯ ягон ҷои холӣ надошта бошад. боз як чизи дигарро қайд мекунам ки бо ин хел схема Месси танҳо монд ва ин чиз барои Барселона хело хуб буд. 5 ҳимоятгари рақиб хело хуб бозӣ карданд ва ҳамлагарони Барсаро дар хатти офсайд нигоҳ доштанд ва ин чизро Барса дар хатти ҳимояи худ натавонист карда ки моменти асосии Леганес аз ҳамин чиз рух дод ва ҳамлагарони Леганес озод монданд. Хайрат Лангле аввал ҷои Пикеро пур кард ва баъд тӯбро аз дарвоза берун кард. бозингари фаронсавӣ тасодуфӣ дар он ҷо набуд. ӯ нигоҳ кард ки Терштеген ҷои худро дар дарвоза гум кард ва аз пушти ӯ надавида дарвозаро нигоҳ кард ва ин бефоида набуд. дар ин момент Лангле хело боақлона кор кард ва ҳамин хел ҳимоятгар ба мо лозим аст. Барса хело ва хело меҳнат кард ки ҳимояи рақибро шиканад. якчанд сабаб дорад. дар ҳақиқат Ракитиш бозии беҳтарин нишон дод, яке аз бозиҳои беҳтарин дар солҳои охир, лекин аз ҷиҳати кушодашавӣ бо ин хел рақиби сарсахт ӯ суст буд. АНСУ ФАТИ дар сину соли худ яке аз бозингарони боистеъдод аст, аммо нигоҳ карда ба дигар бозингарони Барселона ӯ ҳоло ҳам ҷавон аст ва бояд бисёр чизро биомӯзад ва ин чиз хуб аст, танҳо вақт лозим аст ва дар оянда мо Фати аз ин дида беҳтаринро хоҳем дид. мушкилоти асосии ин Гризман дар нақши форвард мебошад. мо пеш медонистем ки ӯ дар ин мавқеъ хуб бозӣ намекунад ва дина шабам шоҳиди ин шудем. Сетьен дигар бояд ин вариантро истифода набарад. алахусус дар замина мо дар ин мавқеъ Суарес ва Брейтветро доштем ки онҳо дар ин мавқеъ аз Гризман дида беҳтаранд. ин хел ҳимояро ба мисли Леганес кушодан хело мушкил ва дуру дароз аст. дар ин ҷо танҳо сабр ва бозии хуб лозим аст. аммо дар ин вақт ба ёрдам АНСУ Фатии ҷавон меояд ки ӯ аз масофаҳои дур мехоҳад бисёр зарба занад ва зарбаҳои ӯ бисёраш ба гол анҷом ёбад. биёед дар ин ҷо дар бораи амали пеш аз гол гап мезанем. Фирпо баъди бархурди сахт ба пои худ истод ва баъдан ду маротиба барои тӯбро гирифтан бо рақиб рақобат бурд. дар умум ҳимоятгари чапи мо бозии хело хуб нишон дод ва якдигарфаҳмии хуб бо АНСУ Фати. дуюм гол ин тоза кори Месси мебошад. бо дриблинги беҳтарини худ ба хатти дарвоза даромада пеналти кор кард. дар ин ҷо шумо худатон ҳамаашро дидед. афсус Лео як голи дигар назад то ин ки дар карьераи худ ҳисоби голҳояшро ба 700 баробар кунад ва умедворем ки ӯ ин голашро барои Севилияи дӯстдоштаи худ нигоҳ доштааст. Сетьен дар дуюм тайм на он қадар бисёр составро дигаргун кард. Суарезро дароварда Гризманро ба фланг рӯй кард ва дар ин мавқеъ бозии Антуан беҳтар шуд ва як голам мезад агар офсайд намебуд, лекин Суарес тамоман худро нишон дода натавонист. Бускетсро низ иваз кард ва Ракитиш ҷои ӯро гирифт. дар бари ӯ бошад Артур ва Рики Пуш буд. ҳамчунин қариб Пике травма мегирифт, аммо ин чиз Хайрат рух надод. алахусус Умтити корти зар гирифт ва дар бозӣ бо Севилия бозӣ карда наметавонад. агар болои ин Пике травма мегирифт, ин як фалокат мешуд. дар 10 дақиқаи охир бозингарони Барса 5 корти зар гирифтанд, лекин тавонистанд дарвозаи худро бегол монанд. ин бозӣ на он қадар бозии дурахшон буд,
аз ҳама осаш ғолиб шудем ва 3 холро ба даст овардем ва ин маънои онро дорад ки даста аз вазифаи худ хуб баромад. ҳозир ман ба шумо баҳои бозингаронро нишон медиҳам. Дар комментария нависед ки беҳтар буд ва ки не. ба ҳамин тамом бародарон, Барселонаро дӯст доред ва канали БАРСАТИЖИро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.